барои гузаштани границаи Украина ва Казахстан шумо метавонед дар ин номерҳо занг занед. мо шумо да ваъда метем мошинҳои нав, мошинҳои иномарка дар раҳ бароҳат меравен меоен ва интернет вайфай ҳамаш бепул, бехатарӣ ва суҳбати бародарона дар дуруни мошин. чанд сол шуд ки ҳами компания одаморо мебара меора, агон кас шикоят кардагӣ нест. мошинҳо ҳар рӯз рафта омада истанд ва шумо дер намекунед, ба вақти соаташ ҳуҷҷатотона таҳ карда мемонед. номерҳо дар экранотон бародаро ва номерҳо дар таги видео ҳастай. марҳамат, занг бизанед, ҳама вақт шабу рӯз дар хизмати шумо. мо хурсандем ки шумо бо мо ҳастед. ҳамада ассалому алайкум бародаро, шумо тамошо кардем канали Гап надорум ва дар ин видео мо шумо дар нақл мекунем чӣ гап буд ҳафтаи гузашта ва пешакӣ мегӯям ки прямой эфир нестай ва дар комментария бисёр бародаро менависанд ки хабарҳоро мо медонистем, а на самом деле вон намедонистам. Подписаться на канале Гап надорум обязательно. Якдиси хабар барои муҳоҷиро. Муҳоҷиро меоянд коркунии Россия ва дигар давлатоне ки қонуну қоидаи ҳамон шаҳрра намедонанд ва вақте ки мисол агон милиса меқапашонанд, рости гапа бугум сумошона мегиранд. Хахтон ҳамаша медонед, мара ҳама ира номбар кунам ба фикрам дар кор нест. Ва барои ҳама ҳамин мушкилое ки мешава байни муҳоҷиро да мисол қонунҳоро намедонанд ва дигар ҳамин чизора, якта некоммерческая организация, яъне организация ки барои муҳоҷиро ҳуишидага ва шумо да бародаро ёрдам метаҳанд. Чӣ хеле ки нависондагиат дар ҳамин сайт и организация тренинги мегузарона, яъне калонои диаспороро ҷамъ мекунанд, мисол қачон суҳбат мекунанд барои қоидаву қонуни одам, барои қоидаву қонуни муҳоҷиро чӣ кор кунанд, бояд чӣ кор накунанд, ҳамаша мисол мефаҳмонанд, а бояд калоно дар муҳоҷиро бифаҳмонанд чӣ хеле ҳаст, ҳамаша бояд бифаҳмонанд ва ин коро пеш буд, на ки имсол чӣ ки нависондагиай юристое ки мисол забони тоҷикиро медонанд, юристое ки забони узбекӣ ва дигар забонҳоро медонанд, ҳамаё мегӯянд бисёр шидагиай ва мисол барои мо ин хела бигем хубай. Ва дар ҷо бо номерошона мондагиам, мисол барои агон мушкилӣ мешава, қати агон милиса, қати агон суд, агон чиз, шумо метавонед дар ин номеро занг бизанед ва пурсен. Мисол ҳамаи бепулай, ҳеҷ кас шумо сум намегирад ва дар мушкилои шумо бародаро ёрдам метаҳанд. Ина номерошон дар экранотон дидастен. Марҳамат, занг бизанед. Мисол рости гапа бугум ман занг залагӣ нестам, чӣ бугум проверка кардагӣ нестам, мисол кор мекунад, кор намекунад. Не ки ман ба фикрам дар ҳамин сайт мисол боварӣ кардан мумкин аст ва кадоме ки мисол мехоҳ аниқтар ҳамин хабарро бихона худаш чӣ маъно дора, ман ссилкаша дар таги видео мемонам дар описание. Шумо бидроен меҷиқен ҳуй мешава мехонед хто. Як хабар хондум, рости гапа бугум ҳайрон шидам. Дар Москва як бачаи тоҷик як милисаро задай. Милиса омадай пурсидай документ ай ҳамин бачаи тоҷик, ай бачаи тоҷик вай зада боша. Рости гапа бугум ҷадам бояд бикуван кофтико кунам барои чӣ? Ихе намешава ку бе ҳечи як одам бизанам, бо тем боле ки вай милиса ҳай. Ва ба фикри ман ҳаҷа агон гапи дига шидагиай, милиса агон хел бигем хафа кардагиай ба гап, агон гапи безем гуфтагиай, хай хто медонен ҳамин гапора. Мумкин ки амхали коро шидагиай, ай бача тоқат мисол уже бигем ҳамин ҷашда омадагиай, тоқат карда натонистагиай, задагиаша. И амаки чиста мнение май. Ман ба фикри худам гуфтаистам ва барои чӣ задагиай чихшидагиай мумкин маълум бишава ва бо гуфта намешава ки и бача мумкин худаш виноват аст, мумкин дар розис будагиай ё ки ягон хел дига ва гуфтай бизанам бигрезам, хай иш ҳоли ҳеҷ ка намедонад ва чира ки ҳанҷа нависондагиай я бояд штраф кунад, не ки ба фикрам ба штрафи кор тамом намешава. Хай бо мебинем, инам хали хабар буда ин Москва. Як хабари майдаҳак, рости гапа бугум намедонам дар Новосибирск чанд сомаи суми патент ҳар моҳаш, не ки аз соли 2018 қимат мешава ва нархиш инам қадар мешава. Ва бо дар Санкт-Петербургам амихе патент қимат мешава аз соли 2018 ҳозир чиле ки нависондагиай 3000 ай, аз соли 2018 3500 рубл мешава. Хай кадоме да ки мисол интересна барои чӣ хел барои чӣ қимат мешава, ҳар ди ссилкаи ҳамин ду шаҳрра ман дар таги видео мемонам, меҷиқен медурен мехонем. Рости гапа бугум бисёр одамо маро мепурсанд барои загранпаспорти пешина чиле ки даётам буд, инам хали паспорт ва бисёрошон менависанд ки ё дигар мисол ба кор намеоянд, ёро айбан гирифтагиан, ҳар хелам хали гапо. Ва рости гапа бугум маро интересно шид, хондум ҳамин хабара, дар бораи ҳамин хабар нависондагиай ки ба ҳамин паспорт Украина ва Россия рафта наметавонанд дигар одамо. Дар авиакассаҳо билет наменависонандшона ба ҳамхали паспортҳо ва мумкин нестай ба ҳамхали паспортҳо ё иҷа биёянд ва ба фикри ман вақте ки биёянд агон хел карда
да через дигар шаҳрҳо, через дигар давлатҳо документ кардан барои ваё хеле қиин мешавад. Мумкин ки натонанд карда документ ва бояд алиш кунанд паспортошона ба паспорти инаи хали, ба паспорти ҳозира, яъне биометрический меган. Ва кадомида ки мисол нофаҳмо шид, ман обязательно ссилкаша мемонам ҳамин хабара. Будурем бародаро бихитон бихонед, бо аниқтар кунед кадомида чизе нафаҳмид ва боз я борига мегӯям ки паспортҳои ами кунҳои загранпаспорта алиш кунед ба ҳозиразамона биометрический. Нархи алиш кардан агар ки 15 рӯза тайёр шава $75 бо госпошлина 100 сомон, агар ки да 7 рӯз $150 бо 100 сомон нига госпошлина ва агар ки да 2 рӯз $225 бо 100 сомон нига госпошлина меспорен ва инам байнам хай нархо шумо паспортдора метавонед иваз кунед. Кадоми намедона браслети тройка баромадагиай ба ҷои карта. Шумо метавонед мисол браслет бихарен, мисол картара набурорен, на 1 соат мисол чӣ накунед, просто ба дастон тыт мекунед, мегзарен, мерен дуруи метро. Инам хали хабарай дар Москва.